15 январи соли 1759 осорхонаи Британияи Кабир дар Лондон бори аввал дарҳои худро ба рӯи муштариён боз карда буд. Дар осорхона меҳмонони аввалин аз се коллексияи табиб ва табиатшиноси машҳури бритониёӣ Ҳанс Слоан ва атиқашинос Роберт Каттон дидан мекарданд. Айни замон дар осорхонаи мазкур осор ва дигар нигораҳои қадимтарини миллатҳои гуногун дар шароити мусоид ҳифзу нигоҳдорӣ карда мешаванд. дар осорхонаи Британияи Кабир дастхатҳои зиёди олимон ва мутафаккирони тоҷик нигоҳдорӣ мешаванд. Аз ҷумла дастнависҳои файласуфи бузург, табиатшинос ва табиби бузурги тоҷик Абуалӣ ибни Сино маҳфуз мебошанд. Теъдоди онҳо 116 ададро ташкил дода, мутааллиқ ба асрҳои 11 ва 19 мебошанд. Аз ин миён қадимтарин ва нодиртарини онҳо Ал-Шифо, Ал-Қонун фи тиб, Ал-Ишрат вал-Танбиҳот, Мақала фи Ал-Нафс ва Қонуни улуми тиб буда дар тӯли асрҳо борҳо нусхабардорӣ ва нашр шудаанд. ҳамзамон 7 асари дастнависи олими бузург Абурайҳони Берунӣ ки ба асрҳои 12 ва 19 тааллуқ доранд, аз ҷумла 11 ҷилди Ал-Қонун Ал-Масъудӣ ки ба солҳои 1174-1175 рост меояд мавҷуд мебошанд. 27 асари бузургтарини мусаввир ва наққоши тоҷик Камолиддини Беҳзод мавҷуданд ки ба солҳои 1442 ва 1520 тааллуқ доранд. осорхонаи номбурда аз моҳи июни соли 2007 дар ҳуҷраи 52 инчунин ганҷинаи Амударёро низ намоиш медиҳад. Ин осорхона дар ҳифзу нигоҳдории ёдгориҳои таърихии қадимаи тоҷикон саҳми арзишманд дошта, ҳар меҳмон ва сайёҳӣ ба ин осорхона омадаро ба худ ҷалб менамояд. ширкати филмофарин Netflix рӯйхати филмҳои наверо ки соли ҷорӣ таҳия карда мешаванд нашр кард. тибқи пешгӯиҳо ширкати мазкур дар соли 2021 ба нақша гирифтааст ки 70 филми гуногун жанрро рӯи экранҳои синемо барорад. шарҳи пурра дар идома. инҳо филмҳои ба самон нигоҳ макун, зардмӯй, раҳоӣ аз тори анкабут, Малколм ва Мари, минтақаи марговар, хабарномаи сурх, филми ҳунарии гунаҳкор, филми зане дар назди Тиреза ва дигар филмҳо мебошанд. ҳамчунин 50 филми таҳия намудаи дигар ки қарор буд дар соли 2020 ба намоиш гузошта шаванд, бинобар сабаби пандемияи COVID-19 намоишашон ба таъхир афтодад. дар соли ҷорӣ дар назар аст ки пешкаши ҳаводорон карда шаванд. режиссёри австралиягӣ Тайка Вайтити филми наверо дар асоси филми Овзадори ҷанги сайёраҳо рӯи экрани синемо оварданист. сценарияи филми мазкурро Тайка Вайтити ва Криси Олсон ки муаллифи сценарияи филми 1917 мебошад менависанд. ғайр аз ин ширкати филмофарӣ Дисней низ аз таҳияи силсила филми нав дар бораи ҷанги сайёраҳо хабар додааст. таҳиягари ин силсила филм коргардон ва сценарийнависи амрикоӣ Лесли Хенлан мебошад. намоиши силсила филми мазкурро ширкати филмофарии Дисней ба зимма гирифтааст ва то ҳол дар бораи санаи таҳияи ҳарду лоиҳа чизе гуфта нашудааст. Вайтити идеяи таҳияи ин филмро соли гузашта ба нақша гирифта буд. Тайка имсол аз рӯи беҳтарин сценарии мукаммал дар филми Харгӯшҳои Ҷоҷо ба гирифтани ҷоизаи Оскар шарафёб гардид. филмҳои Овзадори интиқомҷӯён ва Тор бо коргардони ӯ таҳия шудаанд. ширкати филмофари Walt Disney нақша дорад ки филми илмӣ ва тахайюлӣ Аватар 2-ро дар соли 2021 пешниҳоди ҳаводорони синемо гардонад. тавре дар маҷалаи Hollywood Reporter хабар дода шудааст, намоиши филм бори дигар барои як сол ба 16 декабри соли 2022 ба таъхир гузошта шудааст. ҷадвали намоиши қисматҳои миъмадаи филми мазкур чунин тартиб дода шудаанд. санаи намоиши қисмати сеюми филм 20 декабри соли 2024, Аватар 4 18 декабри соли 2026, Аватар 5 22 декабри соли 2028 иваз карда шудаанд. Я пришел, потому что не было выбора, чтобы спасти свой дом и любимых. ҳеҷ кас аз ин таъхир бештар аз ман хафа нест. шаҳр додааст коргардони филми Овзадори Аватар Ҷеймс Кэмерон. ёдовар мешавем ки таҳияи филми мазкур пас аз коҳиш ёфтани пандемияи коронавирус дар Зеландияи Нав оғоз шуда буд.